дар ин дарс мо кор бо матн иваз намудани шрифт, муқаррароти ҳарфҳои тоҷикӣ дар тугмачаҳо ва дигаргуниҳои дигарро дида мебароем. барои дигар намудани матн мо аз гурӯҳи шрифтҳое ки дар компютер дорем истифода менамоем. шрифтҳое ки дар компютер дорем намуди матнро дигар намудан мумкин аст. агар хоҳем ки матнро бо ҳарфҳои тоҷикӣ чинем, аммо дар компютери мо шрифти тоҷикӣ мавҷуд нест, ба мо лозим меояд то шрифти тоҷикиро дар компютери худ насб намоем. барои ин шрифти даркориро дастрас менамоем. масалан дар компютери рафиқи мо агар шрифтҳои тоҷикӣ мавҷуд бошад, мо онро ба флешкарти худ сабт менамоем. акнун шрифти тоҷикӣ дар флешкарти мо мавҷуд аст. мои компютерро мекушоем. аз ин ҷо флешкарти худро мекушоем. шрифтҳои тоҷикиро мекушоем ва флешкарти худро дар як тарафи экран қарор медиҳем. акнун барои шрифтҳои компютерро кушодан мои компютерро мекушоем. диски S-ро мекушоем. папкаи Windows-ро мекушоем ва аз ин ҷо папкаи Fonts-ро мекушоем. ин шрифтҳое ки дар компютери мо ҳастанд. акнун мо ба воситаи пахш намудани Ctrl+A тугмачаи Ctrl-ро пахш намуда истода ҳарфи I лотиниро пахш менамоем ва ҳамин тавр ҳамаи шрифтҳоро ҷудо менамоем. ба болои шрифтҳо нишондиҳандаи мушакро пахш намуда, сар надода, онро ба папкаи Fonts кашида мебиёрем ва сар медиҳем. ҳамин тавр мо шрифтҳоро аз флешкарта ба компютер мегузаронем. акнун ин ҷо компютери мо равзанаи маълумотиро баровард. компютери мо аз мо мепурсад ки ҳамин шрифте ки шумо мепартоед ки аз ҳаминҳо дар компютери шумо мавҷуд ҳастанд. шумо мехоҳед ки ин шрифтро иваз намоед. мо нишондиҳандаи хатчаи ишоратиро ба «Выполнить для всех текущих элементов» мемонем ва тугмачаи D-ро пахш мекунем. яъне чӣ шрифте ки дар компютери мо мавҷуд бошанд, бигзор онро бо шрифти дар флешкарт буда иваз намояд. равзанаҳоро маҳкам менамоем. ва барномаи Microsoft Word 2007-ро мекушоем. акнун рӯйхати шрифтҳоро назар мекунем. чӣ хеле ки шумо дидед, ин ҷо Times New Roman TJ шрифти тоҷикӣ пайдо шуд. Academic Taj, Academy Tajik, Academy Tojik ва ҳамин тавр дигар шрифтҳои тоҷикӣ дар рӯйхати шрифтҳои барномаи Microsoft Word 2007 пайдо гардиданд. яъне мо метавонем дилхоҳ шрифти тоҷикиро ин ҷо истифода намоем. мо муқаррар менамоем шрифти Times New Roman TJ-ро. аз сабабе ки бисёриҳо ин шрифтро истифода мебаранд,
ҳозир мо тарзи бо ҳамин шрифт гузоштани ҳарфҳои тоҷикиро меомӯзем. акнун мо метавонем барои чидани ҳар як ҳарфи тоҷикӣ тугмачаи дилхоҳро муқаррар намоем. аз сабабе ки дар клавиатура тугмачаҳои ҳарфҳои тоҷикӣ мавҷуд нестанд, мо метавонем бо пахш намудани ду тугмача ягон ҳарфи дилхоҳамонро бичинем. инро мо бояд худ муқаррар намоем. барои ин пахш мекунем вкладкаи вставкаро аз гурӯҳи символи тугмачаи символро ва аз рӯйхати пайдошуда другии символӣ. инҷо шрифти Times New Roman TG-ро интихоб менамоем. Times New Roman TG. инҷо таж ҳам мавҷуд аст. барои мо Times New Roman TG дар кор мебошад. акнун хотиррасон бояд кард ки ҳангоми ин амалҳоро иҷро намудан мо ҳатман бояд аҳамият диҳем ки забони чидани ҳарфҳои мо русӣ бошад, на англисӣ. акнун поён мефароем то ягон ҳарфи думчадорро пайдо намоем. ҳарфи ғ. акнун барои ҳарфи ғи калон мо тугмачаҳоро муқаррар менамоем. тугмачаи сачитани клавишро пахш менамоем. дар катакчаи нови сачитани клавиш қарор гирифта тугмачаи Shift Alt-ро пахш намуда истода, ҳам тугмачаи Shift ҳам Alt-ро пахш намуда истода ҳарфи G-ро пахш менамоем. дар натиҷа инҷо пайдо мешавад Alt ҷамъи Shift ҷамъи уи лотинӣ, яъне компютери мо, агар шумо аҳамият диҳед, дар ҳарфи G истодагӣ аст уи лотинӣ. ҳамин тугмачаро муқаррар намуд барои G-и калон, яъне акнун ҳангоми пахш намудани Shift Alt ва уи лотинӣ мо ҳарфи ғ-и калонро мечинем. тугмачаи назначитро пахш менамоем ва тугмачаи закритро пахш менамоем. акнун равзанаи символиро маҳкам менамоем ва мебинем Shift Alt G-ро пахш менамоем. дар натиҷа ҳарфи ғ пайдо мегардад. ҳамин тавр мо ҳамаи ҳарфҳои тоҷикиро ба тугмачаҳо муқаррар менамоем. боз як бори дигар меравем. равзанаи символро ба экран мехонем ва фарз мекунем барои мо ҳарфи ҳ дар кор бошад. ҳ-и хурд. хотиррасон менамоем ки агар ҳ калон мебуд мо тугмачаи Shift Alt-ро пахш менамудем. акнун барои ҳ-и хурд пахш мекунем сачитани клавиш ва инҷо пахш менамоем Alt Х. Alt-ро пахш намуда истода ҳарфи Х-ро пахш менамоем. тугмачаи назначитро пахш менамоем ва тугмачаи закритро пахш менамоем. бо пахш намудани тугмачаи закрит равзанаи символро маҳкам менамоем. акнун месанҷем. тугмачаи Alt-ро пахш намуда истода тугмачаи Х-ро пахш менамоем. дар натиҷа чидани ҳарфи Х ба мо муяссар гардид. ҳамин тавр шумо дигар ҳарфҳоро метавонед ба тугмачаҳо муқаррар намоед. ҳарфи Х-ро ба К, масалан ҳарфи
J ро ба Ч, яъне ба воситаи Alt Ch, Alt J муқаррар менамоед ва ҳангоми пахш намудани Alt Ch ҳарфи J чида мешавад, ё ҳангоми пахш намудани Shift Alt Ch ҳарфи J калон пайдо мегардад. ҳамин қоидаро шумо метавонед ба шрифти дилхоҳи ҳарфҳои тоҷикӣ дошта муқаррар намоед. як чизро бояд хотиррасон намоям ки агар шумо фарз мекунем ҳуҷҷатеро бо ҳарфи тоҷикӣ чида ба хориҷа равон кунед ва хоҳед ки дар он ҷо ҳарфҳои тоҷикии шуморо нишон диҳад, шумо метавонед шрифти Palatino Linotype-ро истифода намоед. Palatino Linotype ин шрифти байналмилалӣ буда, дар ин шрифт ҳарфҳои думчадори тоҷикӣ мавҷуд ҳастанд ва шумо агар фарз мекунем дар хориҷа қарор доред ва дастрас намудани шрифти тоҷикӣ барои шумо имкон надорад, шумо дар ягон семинаре қарор доред ва компютери худатон бо худатон нест ва бояд ки ҳатман дар он ҷо тезтар ягон матни тоҷикиро тайёр кунед, шумо дар компютери бегона метавонед шрифти Palatino Linotype-ро интихоб намоед ва қоидае ки ин ҷо бо ҳам дида биромадем, ин қоидаро ба ин шрифт муқаррар намоед ва дар дилхоҳ компютери бегона метавонед ҳарфҳои тоҷикиро чида ҳуҷҷати худро тайёр намоед. акнун мо ягон ҳуҷҷати дар он матн бударо мекушоем. акнун мо матнро ҷудо менамоем ва гуфтем ба воситаи пахш намудани шрифт мо метавонем шрифти матнамонро дигар намоем. чӣ хеле ки шумо мебинед ман ба болои шрифтҳои дигар меравам ва матни чидаи мо тағйир меёбад. ҳамин тавр шумо метавонед дилхоҳ шрифтро барои матни худ муқаррар намоед, яъне аввал матнро бояд ҷудо намоед ва шрифти даркориро интихоб. фарз мекунем шрифти Decor STT Touch. ин шрифти дастнавис мебошад, чӣ хеле ки дидед, ва ин ҷо дар ин шрифт ҳам ҳарфҳои тоҷикӣ мавҷуд ҳастанд. шумо метавонед дилхоҳ шрифтро барои матни худ истифода намоед. барои иваз намудани андозаи матн барои дигар намудани андозаи матн мо аз размер шрифта истифода мебарем. 8 72. агар ба мо фарз мекунем шрифти аз 72 калонтар дар кор бошад, мо чӣ кор мекунем? ин ҷо 72-ро тоза намуда ба ҷои ин метавонем дилхоҳ рақамро бичинем. масалан 120. 120-ро мечинем ва тугмачаи Enter-ро пахш менамоем. 500-ро мечинем ва тугмачаи Enter-ро пахш менамоем. ҳамин тавр
мо ба шрифти худ яъне андозаи даркуриамонро муқаррар менамоем. ё ба мо лозим меояд масалан шрифти байни 12 ва 13. мо метавонем 12-у азда 5-ро интихоб намоем, яъне 12.5. ё ин ки ба мо шрифти ниҳоят хурд даркор мешавад. 2 аз 8 хурд 2. шихеле ки мо дидем, яъне мо метавонем инҷа ба воситаи чидани шрифт андозаи шрифтро муқаррар намоем. масалан 9. дар ин рӯйхат ки агар набошад, мо метавонем ба воситаи чидан инҷо муқаррар намоем. агар ба мо матнро ғасвтар ё сиёҳтар кардан дар кор бошад, тугмачаи Ж-ро пахш менамоем. агар ҳарфро ба паҳлӯ гардониданӣ бошем, тугмачаи К-ро пахш менамоем. агар дар зери он хат кашиданӣ бошем, тугмачаи Ч-ро пахш менамоем. подчеркнутый. дар зераш хат мекашад. агар ба мо лозим ояд ки дар зери матн хатҳои моил, канда ва дигар намудаашро кашем, мо метавонем тугмачае ки баъди ҳарфи Ч ба поён тирча дорад, онро пахш намоему интихоб намоем ҳарфи хати дутага ё хати нуқта ё канда ё морак ё дигарашро. агар шумо аҳамият диҳед, вақте ки мо ба болаи тугмачаҳо мебиёем, дар лавҳаи маълумотӣ номи тугмача навишта мешавад ва баъди он контрол ҷамъи Б нависондагӣ аст. яъне мо метавонем бо пахш намудани тугмачаҳои дар клавиатура буда контрол бо Б матнро ғасв намоем. ё бо пахш намудани тугмачаҳои контрол И лотинӣ матнро яъне ба як тараф моил намоем, яъне пахшнамои тугмачаи курсивро ба даст биёрем. ё барои дар зераш хат кашидан контрол ҷамъи И лотинӣ. ҳамин тавр мо метавонем ба воситаи тугмачаҳои дар клавиатура мавҷуд буда ин амалҳоро низ иҷро намоем. тугмачаҳои дигарро дида мебарем. тугмачаи зачеркнутий барои дар болои матн хат кашидан, на дар зераш, дар болои ҳарфҳо ин тавр хат мекашад. тугмачаи подстрочный знак ин барои чӣ истифода бурда мешавад? масалан мо икси 2 нависонданӣ мешавем, икси 2ро мечинем, 2ро ҷудо менамоем ва ҳамин тугмачаро пахш мекунем. дар натиҷа мо икси 2ро дастрас менамоем. инҷо масалан соати 11:00 фарз мекунем. мо дута 0ро дута 0ро ҷудо намуда тугмачаи настрочный знакро пахш менамоем ва чӣ хеле ки дидем, мо яъне соати 11:00 яъне ҳар ду сифрҳоро мо ба боло майдаак нависондем ки тарзи дурусти нависондан мебошад.
тугмачаи регистр барои фарз мекунем ки мо ҳамин матнамонро бояд ки бо ҳарфҳои калон менависондем. На андозааш калон, балки бо ҳарфҳои калон, ай калон, аи хурд, беи калон, беи хурд мегем, бо ҳамон ҳарфҳои калон. инҷо мо метавонем все правописаниро интихоб намоем ва мана ҳарфҳои мо нависондагӣ ҳамаш калон мешавад. мавридҳое мешавад ки мо нависонда меравем ва ба мо зарур мебояд ки ҳамин бо ҳарфҳои калон нависонем. баъзеҳо навиштаи худро тоза менамоянд ва аз нав боз бо ҳарфҳои калон мечинанд. шумо метавонед ин амалро ба воситаи ҳамин тугмача истифода баред. ё ки агар ҳарфҳои калон бошад ба ҳарфҳои хурд табдил додан. тугмачаи увеличит размер барои як андозаи шрифтро калон намудан. вақте мо пахш мекунем, агар шумо аҳамият диҳед 16 буд 18 шуд. боз як бор дигар пахш кунем, агар 20, 22, 24. ҳамин тавр мо метавонем андозаи шрифтро калон намоем ва ба воситаи пахш намудани тугмачаи уменьшит размер метавонем андозаи шрифтро хурд намоем. ва ин амали мо бо пахш намудани контрол қавс пӯшида, дута қавс пӯшида ва контрол қавс кушода пӯшида ба даст меояд. тугмачаи adjusted формат барои кор намудани ягон амалиёте ки мо дар ҳамин шрифтҳо гузарондем истифода бурда мешавад. тугмачаи свет выделение текста барои майдони матни ҷудо кардашударо ранг намудан. мана мо дида мебароем, мана майдони матне ки мо ҷудо карда будем мо дигар намудем. тугмачаи свет текста бошад барои дигар намудани ранги шрифт истифода бурда мешавад. дилхоҳ рангро интихоб менамем. шумо аҳамият диҳед, яъне барои дигар намудани ранги шрифт, ранги матн, ин тугмача барои дигар намудани майдони матн истифода бурда мешавад. барои ба таври васеъ дастрасӣ пайдо намудан ба танзимоти шрифт, тирчаи дар тарафи рости поёни лавҳачаи шрифт мавҷуд бударо истифода менамоем. тирчаро пахш менамоем ва равзанаи шрифт дар экрани компютери мо пайдо мешавад. инҷо мо чӣ тағйироте ки агар ворид намоем дар майдони абразец, яъне майдони намуна, ба мо нишон медиҳад. масалан мо инҷо агар ранги шрифтро дигар намоем, мана дар инҷо ба мо нишон медиҳад. ё курсӣ ё андозаашро дигар намоем, ё инҷо дигар намудани сояи ҳарф. инҷо бисёр чизҳо ҳастанд ки шумо худатон дида мебаред ва метавонед нигоҳ кунед ки инҷо бо чӣ тағйиротҳоро ворид намудан мумкин аст. дар вкладкаи интервал инҷо ду қисм ҳаст. дар равзанаи шрифт ҳаст вкладкаи шрифт ва вкладкаи интервал.
дар ин ҷо мо метавонем андозаи байни ҳарфҳоро муқаррар намоем. Масалан 100%-ро ба 66% иваз менамем. ин барои чӣ ба мо дар кор меояд? Биёед ман дурусттар шарҳ диҳам. фарз мекунем мо дар даромади дарамон, дар даромади дари ягон ҳуҷра мо масалан фарз мекунем лавҳаеро бояд гузорем. барои он фарз мекунем мо бояд ҳарфҳоро чунон наздик нависонем ки дар ҳамон лавҳа ҷой дода шавад. барои мисол мо менависонем Зайнулобидини Самарқандӣ, яъне бисёр номи дароз ҳаст ва ҳаминро мо масалан агар хоҳем ки мо инро нусхабардорӣ менамоем, дар поён мегузорем ва ҷудо менамоем. агар мо хоҳем ки ҳамин номро дар лавҳа ҷо намоем, барои интихоб менамоем фарз мекунем 66%. чӣ хеле ки дар майдони намуна абразия шумо дидед, байни ҳарфҳо бисёр ба ҳам зид шуданд. тугмачи океро пахш менамоем. иш тавре ки мо дидем ин калимаҳоро мо қариб ки як баробар яъне кӯтоҳ намудем. яъне шумо фаҳмидед ки ин амалҳоро бо кадом тарз истифода намудан мумкин аст, кадом тугмачаҳоро истифода намудан мумкин аст. бо ҳамин дарси навбатии мо ба охир расид.